حسن. Assalomu alaykum. علیکم السلام. Savol hamинki ман ҳамин дар YouTube каналҳо дар бисёр ҷоҳо мебинам, ҳамин равиноя бисёр тамошо мекунам. Охири вақт бисёртар дар вақти холигӣ барои он ки акун хитри умни успешни буданаш барои ҳамин моли дунё ё чизи дунё, барои ҳамин ҳаёт бо успешни шуд равин вай яҳудоя донишмандои дини яҳудо. акнун одамое ки дар масъалаҳои дунё пеш рафтаанд новобаста ба динашон, масалан миллиардерҳо дар Хитой ва дар Ҳиндустон ба фикрам ададошон зиёдтар аст ва дар Амрико. яъне мумкин аст омӯхтани ҳаёти инҳо агар шумо соҳибкор бошеду мақсадатон пулдор шудан бошаду фаҳмед ки ино чӣ гуна ба ин дараҷа расиданд, омӯхтанаш боқӣ надорад. лекин суҳбатош омехтаи суҳбатҳои динӣ набошад ки бо гумроҳ нашавед. хай умед мекунем мусулмони оддие ки каму беш аз аҳли илм сухан мешунавад гумроҳ намешавад, барои он ки ҳамин як оммии мусулмон ба олими онҳо баробар аст аз нигоҳи фаҳмишу дониш дар масъалаҳои динӣ. лекин ба ҳар ҳол аз масъалаҳои диниша гӯш намекунем, барои он ки китоби онҳо китоби омехташуда, яъне дасти одамӣ расидагӣ аст. сухани Аллоҳ нест, маҳз Қуръони Карим маҳз сухани Аллоҳ, як ҳарфи бегона надорад. аммо китобҳои онҳо пур аз сухани одамҳо ҳаст. ҳамун як ҷумла, як калима агар сухани Аллоҳ бошад, бо боқимонда калимаҳое ки ҷумлае пурра мекунад сухани махлуқ аст. бинобар ин аз онҳо илм гирифта намешавад. лекин масъалаҳои дунявӣ бале яъламуна ظاهرا من الحیاة الدنیا، онҳо дар масъалаҳои ҳаёти дунё пешрафта ҳастанд. бале дар байни мусулмонҳо ҳам ҳаст. миллиардерҳои мусулмонҳо ҳаст, баъзиш масалан дарс мегӯяд чӣ гуна ба ҳамин мартаба расид, савдогар бояд чӣ коро кунад. фаҳмо метавонед омӯзед, қабул кунед.